дуруд дӯстон, мухлисон ва ҳаводорони телевизиони варзиш, феълан охири сол аст, соли 2025 хотимаи худро меёбад. Телевизиони варзиш тасмим гирифтааст ки бо ҳамаи он нафароне ки дастовардҳои хеле наҷиб доштанд дар соли 2025 як барномаи алоҳидаи идона ташкил кунанд. Хуб, дар дохили студия Парвина Ашурова ва Сорбон Мисаев ҳамроҳи ҳамаи он нафароне ки мо номбар кардаем, мо даъват кардаем барномаи худро идома медиҳанд ва мо бошад дар долони студияи телевизион бо меҳмононе ки меоянд як суҳбати кӯтоҳ мекунем. Чӣ гуфтед? Рафтем. оҳо, нафарони хеле муҳим дар варзиши тоҷик. Саъди Исмоилов, ҷоизадори бозиҳои исломӣ дар Арабистони Саудӣ, ва ин нафаре ки шумо бинед Фарҳод Исмоилов аст. Нафаре ки падар, мураббӣ ва ҳама чизи Саъди Исмоилов мебошад. Дар варзиши тенниси тоҷик онҳо саҳми беандоза доранд. Ташаккур. А шумо ки? Хуршед Ибайдуллаев, сармураббии гӯштини миллии Тоҷикистон. Шогирдони ин мураббӣ дар сатҳи байналмилалӣ ҷоизаҳои беҳтаринро ба даст оварданд ва имрӯзҳо чӣ гуна медонем гӯштини миллӣ хеле дар Тоҷикистон рушд кардааст. Вале ман як чизро намефаҳмам. Барои чӣ дар гӯштини ҷудо аз пой баъзан вақт қабидан мумкин аст, аммо дар гӯштини миллии мо не? Худо гӯштини миллиро намефаҳмӣ ки ман фаҳмонам. ин дустроякон ва ин нафароне ки шумо мебинед ҳамаш намояндаҳои акробатика ва ҷаҳиш дар батут ҳастанд. Навакак толори варзиши ин мактабро ба таври замонавӣ муосир таъмир карданд ва ин дустроякон ҳамашон дар мамлакатҳои Озарбойҷон, Гонконг дар он ҷо рафта иштирок карда мақомҳои ифтихориро касб карданд. Фақат чӣ гуфтанд ако бачаҳо? намедонам шуморо чӣ хел муаррифӣ кунам. Ясмин Анним, Жасмин Анним ё Самин Анним? Ясмин Аннимр миёни агар 4 миллион зан бошад дар Тоҷикистон, ягона хонуме аст ки аз ҳама вазни зиёдро мебардорад. Ягон хонум ба қадди Ясмин Аннимр вазни зиёд бардошта наметавонад. Шумо моро бардошта метавонед? Ба як даст. дӯстони азиз, Шаҳриёр Даминов, чемпиони Осиё дар Гонконг ва нафаре ки воқеан дар таърихи варзиши тоҷик махсусан дар қайиқронӣ рекорд гузоштааст. Чеҳраи хеле ошно барои мухлисони варзиши Тоҷикистон, Шаҳриёр Даминов. Хуб, акай Шаҳриёр, ҳамин гуна мисол дар дохил дар миёни уқёнуси Ором ҳастем. То соҳил 100 километр роҳ аст. Шаҳриёр Даминов, қаиқ ва як дона бел. оё мумкин аст ки дар 100 километр роҳро як Шаҳриёр Даминов оварда то соҳил расонад? мумкин нест. Агар не, намероем ба уқёнуси Ором. дӯстони азиз, Аҳмадҷон бародари мо, Мизробҷон ва Насриддинов мураббии онҳо аз кадом намуди варзиш? Намуди варзиши вазнабардорӣ. Аҳмадҷон ва ин нафароне ки шумо мебинед навакак аз Дубай омаданд. Чӣ оварданд? медали бозиҳои параосиёӣ. ин нафарон воқеан дурдона ҳастанд дар фазои варзиши Тоҷикистон. Инҳоро шодбош мегӯем ба студия ва барномаи хеле ҷолиб моро интизор аст. моро ҳамроҳ бошед. акнун нафаре ба барномаи мо омадааст ки вақте аз пеши роҳатон баромад, беҳтараш ба ӯ наздик нашавед. Сиёвуш Машрабов, шашкарата чемпиони Тоҷикистон оид ба карате. Дар соли 2026 ваъда медиҳӣ ки чӣ медалҳо аз хориҷи кишвар ба Тоҷикистон меояд? медали? бале. Хуб, андозаи поятро дидам. Илҳомӣ Ҷалолиддин, нафаре ки дар мусобиқаи ҷоми президенти Тоҷикистон оид ба шоҳмот миёни он ҳама гроссмейстерҳое ки аз миқёси ҷаҳон омада буданд мавқеи дуюмро гирифт. воқеан боиси ифтихор аст. вале барои ман аҷиб аст ки барои чӣ шоҳмотбозон қариб то 10 соат дар як бозӣ фикр карда меистанд. шояд дар бораи ягон масъалаи зиндагӣ фикр мекарда бошанд. ҳолам фикр дорем. мунира Абдусаломова, иштирокчии бозиҳои олимпӣ, нафаре ки дар теквондо машқи тамрин мекунад, яке аз чеҳраҳои хеле ошно дар варзиши теквондои Тоҷикистон аст. илтимос. меҳмони навбатии мо Меҷгона Самадова, иштирокчии бозиҳои олимпӣ, ҷоизадори бозиҳои осиёӣ ва нафари хеле ошно дар фазои бокси Тоҷикистон, нафаре ки
дастонаш аз майнаи сараш дида хубтар кор мекунад. акнун нафарони хеле муҳим ба студияи мо ворид мешаванд. рафтем. иззат худоиев, мураббии шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ҷудо. шумо медонед ки дар барнома дер кардед. як ханса кӯмаки барои шумо. ва зикриоллоҳ Шарипов, нафаре ки аз ҷоми Осиё имсол барои хазинаи дастовардҳои Тоҷикистон ҷоиза овард. барои шумо шидо барои дер кардан. ва нафаре ки аз ҳама охир дар барномаи мо ворид мешавад, Абубакр Худоиев, варзишгари номошнои тоҷик, боз ҳам ҷоизадори мусобиқаи ҷоми Осиё. шуморо аз мусобиқа аз ин барнома тамом берун кардем. соли 2025 барои соҳаи варзиши тоҷик соли хотирмону рангин буд. варзишгарони тоҷик тавонистанд ки бо ҳунарнамоиҳои арзандаи худ соҳиби дастовардҳои шоиста ва таърихӣ бигарданд. маросии дӯстони азиз, варзишгарон аслан серкор ҳастанд, яъне пай машқу тамрин ба иштирок дар мусобиқаҳои сатҳи бонуфуз ба кишвари моро муаррифӣ мекунанд. шояд камандар кам вақт ёбанд. ба ҳамин хотир мо дар хотимаи соли 2025 онҳоро дар як барнома ҷамъ кардем, то каме шӯхиву бозиҳои рангин кунем. ин ҳам албатта ба хотири фароғати варзишгарон ва нафароне ки шабакаи варзишро пайгиранд. дар воқеъ ин барномаи фарҳангии фароғатӣ аст. мо борҳо шоҳиди ҳунарнамоиҳои варзишгарони тоҷик дар арсаи байналмилалӣ дар майдонҳои бузург будем, вале дар саҳнаи телевизиони варзиш онҳо бори аввал ҳунару маҳорати худро нишон хоҳанд дод. вале албатта дӯстони азиз, инҷо мо шартҳо дорем ва тибқи он барномае ки мо роҳандозӣ кардем, шартҳои барнома вобаста ба он аст ки албатта ҳамарӯза варзишгарон дар ҳаёти варзишии худ бо ин чизҳо вом мехӯранд. дар барномаи худ мо меҳмононро аз федератсияҳои миллии варзишӣ ва ҳамзамон федератсияҳои олимпии кишвар даъват кардаем, то бори дигар соли нави мелодиро якҷо истиқбол гирем. чеҳраҳое ки дар ин ҷо ширкат доранд, зиёди мухлисон ва дӯстдорон тариқи шабакаҳои телевизионӣ ва тариқи сомонаҳои иҷтимоӣ зиёд мешиносанд аз дастовардҳо. фикр мекунам огаҳ ҳастанд. ба ҳамин хотир мо имрӯз каман дар кам таваҷҷӯҳ мекунем ба дастовардҳои варзишгарон ва танҳо як рӯзи фароғат, як рӯзи хуш дошта бошем. бале, хуб, дар аввал мо иштирокчиёнро ба ду гурӯҳ тақсим мекунем. ду гурӯҳи мо бояд аз 5 нафарӣ иборат бошад. аз ин лиҳоз аввал мо сарвронҳои дастаҳоро даъват мекунем ба саҳна ва худи онҳо ҳамдастаҳояшонро интихоб мекунанд. хуб, бубинед дӯстони азиз, шартҳои ин гуна аст. мо 5 шарт дорем ва албатта ки нахуст мо бояд дастаҳоро интихоб кунем. аз гурӯҳи якум фикр мекунам Амирбек Ҷурабоев бояд сарвони даста шаванд. сар мезанем. узви мунтахаби футболи Тоҷикистон Амирбек Ҷурабоев. хуб, акнун ман шумо ки Амирбек Ҷурабоевро даъват кардед, ман мехостам аз бонувон касеро даъват кунам. хуб, Миҷгона Самадова. марҳамат. Миҷгона Самадова, мувзандонуи муваффақи диёр, ҷоизадори чандин мусобиқаҳои байналмилалӣ ва дар соли 2025 Миҷгона ҳамзамон дар бокси касбӣ ҳам худро хеле хуб нишон дод. хуб, чун мо гуфтем шартҳо ҳамин гуна аст. шумо метавонед интихоб кунед. ҳатман дар ҳар гурӯҳ ду бону бояд бошад. дар умум 5 нафаре аст. ба ғайр аз худатон 4 нафари дигарро инҷо интихоб мекунед. лекин интихоб шаффоф бошад, одилона бошад, чаро ки ҳама беҳтаринҳо бояд дар як тим нарафтанд. шумо интихоб мекунед. Жасмин Амир, варзишгаре ки дар риштаи бадансозӣ машҳур аст. не, ин гуна намешавад. аллакай шумо ду бону шудед. метавонед мураббӣ интихоб кунед. аминҷон Абдуҷалилзода, ҷоизадори мусобиқоти мухталиф аз риштаи ҷудо. хуб, 3 нафар, 2 нафари дигар. марҳамат. Абубакр Худоиев, нафаре ки дар ҷоми Осиё миёни наврасон ки бори аввал дар душанбе баргузор гардид, сазовори нишони тилло шуд. Абубакр Худоиев. акнун як нафаре. ман як тавсия медиҳам ба Миҷгона, чун дар
барномаи мо шартҳо дар бораи мусобиқаи футбол ҳам мешавад. Хуб мешуд ки шумо Дилшод Саломовро ба гурӯҳатон мегирифтед. Агар ин гурӯҳ гирад боқувват мешаванд. марҳамат. Дилшод Саломов. Дилшод Саломов. узви мунтахаби футзали Тоҷикистон ва бозигари дастаи Соро компания. хуб, ҳоло аст. меҷгонам, акнун мо ба шумо фурсат медиҳем то якҷо номи дастаро интихоб кунед. марҳамат, номи дастаро чӣ интихоб мекунед? ин метавонад озод бошад. бале, якҷо маслиҳат кунед, машварат кунед ва як ном барои худ интихоб кунед. мо бошад баландгӯякро ба Амирбек Ҷурабоев медиҳем ва он кас бояд акнун узви дастаи худро интихоб кунад. интихоб мекунем ба команда. марҳамат. Мунира Абдусаломова. Теквандочии кишвар Бояд иштирокчии бозиҳои олимпии Париж 2024. марҳамат. Банувон бояд ду кас бошад. Бале? бале. ду духтар бояд бошад. Фурух Сарҳадзода. Сарҳадзода узви мунтахаби бокси занонаи Тоҷикистон. марҳамат. Мезбони бозиҳои Осиёи Наврасон. марҳамат. Мустафо. Мустафо Ҳасанбеков узви дастаи ҷавонони Истиқлоли шаҳри Душанбе Ака Сади Исмаилов. ва ҷоизадори бозиҳои исломӣ дар намуди теннис аввалин медали бузурги гренварзиширо аз риштаи тенниси рӯи миз ба даст овардан Саъди Исмоилов. Хуш омадед ба барномаи мо. хуб, акнун дӯстони азиз, чун бубинед ино варзишгар ҳастанд, бештар ба варзиш сару кор доранд. фикр мекунам ки аз нигоҳи донистани масалан он варзишгарони шинохтаи кишвар ва умуман аз самти варзиш шояд ба хубӣ огаҳ бошам. ба ҳамин хотир шарти аввали мо ҳаст саволу ҷавоб аз варзиши дохилу хориҷ. Суалон аввал мо бояд ба онҳо ҳам фурсат диҳем ки барои худ ном интихоб кунанд, баъдан доваронро интихоб кунем ва баъд ба бахши якум мегузарем. якҷоя маслиҳат кунед. бале, маслиҳат кунед. аллакай кардед. чӣ ном мондед? Дастаи Офарин. офарин. номи даста? мо номи дастаро ҳам бо якҷоягӣ интихоб кардем. чемпион. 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 хуб, бинандагони азиз, акнун ҳар ду дастаи мо номҳои худро интихоб карданд ва қабл аз гузаштан ба бахш ва шартҳои барнома мо инҷо меҳмонони фахрии барномаи худро муаррифӣ менамоем ки ҳамзамон аз миёни онҳо мо доварро интихоб хоҳем кард. инак дар барномаи идонаи телевизиони варзиш қарор доранд мураббие ки дорои иҷозатномаи прои фифа ҳастанд Алифбек Беромов. шомадан. хуб, Илҳомҷон Юнусов нафаре ки дар риштаи шоҳмод воқеан устод ҳастанд ва нафаре ки касбияти хеле баланд доранд. хуш омаданд. намояндаи Федератсияи шоҳмоти Тоҷикистон Зафар Азамзода. давлатманд Одинаев, варзишгари муваффақи кишвар ва ҳамзамон намояндаи Федератсияи пауэрлифтинг. хуш омаданд. инчунин мураббӣ ва довари риштаи ҷудо Иззат Худоиев. хуб, аҳмадҷон Холиқзода нафаре ки дар бозиҳои параосиёӣ тавонист натиҷаи рекордиро ба қайд бигирад. хуш омаданд. аввалин медали шоистаи варзишгарони параварзиш ё параолимпӣ имсол дар соли 2025 нишон доданд ки воқеан дастоварди арзандаю шоиста дар фарҷоми соли 2025 буд. ҳамзамон бинандаи азиз, ҳамзамон инҷо Муслимбек Каримов, варзишгари муваффақи мо дар риштаи гӯштингирӣ. ҷалолиддин Илҳомӣ, яке аз шоҳмотбозони муваффақи тоҷик ва Зикриё Шарипов, тоза қаҳрамони Осиё миёни ҷавонон дар риштаи ҷудо. хуш омаданд. ва ҳамзамон донишҷӯёни донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ҳам дар барномаи мо ширкат доранд. ташаккур барои қадам ранҷа намуданатон. хуб, Хуршед Ибайдуллоев, хуш омаданд. мураббии шоистаи Тоҷикистон дар риштаи гӯштингирӣ, ҳамзамон сармураббии мунтахаби гӯштингирии Тоҷикистон. инак айни замон як барномаи фарҳангӣ пешкаши мухлисон ва ҳамзамон пешкаши тамошобинони телевизиони варзиш гардонида мешавад дар иҷрои дастпарварони мактаби махсуси варзишии захираҳои олимпии рақами 1 оид ба гимнастикаи бадеӣ.
аз баромади гимнастбозон як истироҳати фароғат ҳам кардед ва дӯстони азиз акунун мо пеш аз оне ки дастаҳоро ба инҷо даъват кунем ба шарти аввал шурӯъ кунем мо мехоҳем нахуст дар ин шартҳои мо довар бошем. бале чун мусобиқаҳои бузурги байналмилалӣ ҳамин не бояд ки барномаи мо ҳам довар дошта бошад. Аз ин лиҳоз мо инҷо мутахассисони соҳаи варзишро даъват кардаем ва интихоб мекунем нахуст довари аввалини барномаи мо. خب بیاد میرزا بابور نصرالدینов رو اینجا دعوت کنیم مربی از رشته وزنه‌برداری از ما بیایید و عزت خداییوف مربی شایسته ورزشی تاجیکستان مرحمت در رشته جودو. ҳамзамон мо як довари дигарро аз риштаи футбол интихоб мекунем чунки инҷо мусобиқаҳои футбол ҳастанд. Алифбек Беромов марҳамат. خب ما شرط اولی برنامه چنین است. در شرط اول حالا اکنون سوال و جواب است. بله. به همین خاطر ما ورزشکاران هر دو دسته ها رو به اینجا دعوت میکنیم. سرآغاز داوران رو به اون طرف. مرحمت ورزشکاران بیایید هر دو دسته ها. بخشی اول این ما نام دارد سوال و جواب. 10 سوال در عموم پیشنهاد میگردد. از میانی به هر دو گروه یعنی 5 سوالی در 5 ثانیه برای یک سوال باید شما جواب گویید. این شرط رو ما به داوران فرمانده شدم که رعایت کنند این قاعده ما رو. یعنی در یک سوال 5 ثانیه داده می شود که ورزشکاران فکر کنند. اگر از 5 ثانیه زیاد شد الکی جواب قبول نمی شود. برای این ما ثانیه سنج آوردیم تا اینکه داوران بدیم. بله مرحمت. خب مرحمت نصرالدینов وقت رو شما اداره کنید. خوب شرط همین گونه است. ما وقتی که سوال رو میدیم شما ثانیه سنج رو آماده میکنید. 5 ثانیه کشید صدا میکنید که تمام اینا باید جواب دهند. خوب شرط همین گونه است. ما سوال رو عمومی میگوییم. نه با این دسته نمیشه عمومی میگیم. هر دسته‌ای که سرآغاز سوال رو میدونه در حال یا دست میبردارد یا پیش میبرد جواب میدهد. همین گونه است. بله. خوب دوستان عزیز چون میدونیم شبکه ورزش در فضای ورزش تاجیکستان فکر میکنم نقش خود را گذاشت در معرفی ورزشکاران تاجیک. با همین خاطر نخستین سوال همین است. سال 2026 شبکه ورزش 10 ساله می شود. شما بگویید که کدام روز و کدام ماه. 5 ثانیه وقت است. میزگونه است همه دوا میزگونه پیش قدم است. وقت معلوم است که تلویزیون ورزش را بسیار دوست می‌دارد. مرحمت جواب شما. جواب شما 1 مارس 2016. آفرین. بله درست. جواب درست. درست. این در دست شما میایستد. اولین جواب درست از طرف دسته چمپیون و اکنون ما میگذاریم به سوال دوم. سوال دوم ما چنین است. پرچم المپی از چند حلقه عبارت است و معنای آنها چگونه است؟ و اینجا در حال دسته آفرین منیره پیشتفی را از دست دادنی نیست. شکر میکنم دیگر با وقت هم از 5 جواب را مصطفی میگوید از دسته 5 خطه عالم را معرفی میکنم. آفرین جوابی درست. در واقع نامی دسته‌تان را اثبات کرده. خوب گوش میکنیم. سوال سوم. کدام ورزشکار تاجیک اولین شده مدال بازی‌های آسیایی رو به تاجیکستان آورد؟ یعنی به دست آورد. میچگونه سمت و باز میخواهد که به این سوال جواب دهد؟ جواب او؟ دلشاد نظر. نه. این جوابی نادرست است. اکنون دسته آفرین یگان وریانت دارید. سوال را شما دقت دهید. کدام ورزشکار تاجیک اولین شده مدال بازی‌های آسیایی رو به دست آورد در زمان صاحب استقلالی؟ جوابی دسته آفرین رو بشنویم. رسول باقی وریانت آنها نادرست است. نادرست است. نادرست. بیاید این خیال میکنیم پروینا. بیاید این خیال میکنیم. داوران جواب ها رو حساب میکنن اما ما دیگر به ثانیه ها نیاز نداریم. بگذار آزاد باشد ما کمی فرصت دهیم به ورزشکاران که فکر کنند. همین تمام میشود. راضی هستید؟ مرحمت سوالی سوال دیگر میگذاریم. سوال سوم ما جواب خود را پیدا نکرد. سوربان به سوال خود جواب ده. خوب نخستین مدال بازی‌های آسیایی رو به تاجیکستان
аз риштаи каратедо исроил исмоилов ба даст овард соли 1994 дар Хиросимаи Ҷопон аз каратедо. бале ҷавоб чунин буд. Каратечиён бояд ин чизро медонистанд ба фикрам, вале дар ин ҷо ширкат надоранд. Саволи навбатӣ. бо диққат бошед. Туби кадом риштаи варзиш аз ҳама сабук аст? ҳар ду даста якҷо даст бардоштанд. хуб тупи вай не тенниси рӯи миз. Тенниси рӯи миз. ҷавоби инҳо тенниси рӯи миз. ҷавоби дастаи чемпион тенниси рӯи миз, ҷавоби дастаи офаринро мефаҳмем. Тенниси рӯи миз. бале ҷавоби ҳар ду даста дуруст аст. ҳар ду якбора даст боло карданд, барои ҳамин ба ҳар ду имконият додем. ҷавоби дуруст додед Амирбек. дар ин шарт ин гуна мешавад ба ҳар даста доварон якхоли медиҳанд фикр Бале. мекунам. бале ҳамин гуна ҳам аст. хуб таваҷҷӯҳ мекунем ба суоли шашум панҷум. ба суоли панҷум бо диққат бошед. мо бештар кӯшиш кардем ки суолҳо ҳам аз варзиши тоҷик бошад зиёдтар ва ҳам аз варзиши сатҳи байналмилалӣ. бубинед дар варзиши тоҷик як таҳаввулоти хеле ҷиддӣ ба миён омад. гӯштини миллии тоҷикӣ мақоми ҷаҳонӣ гирифт. ин орзуи чандинсолаи мардуми тоҷик буд. шумо бигӯед ки кадом сол мақоми ҷаҳонӣ гирифт? марҳамат дастаҳо. гӯштини миллӣ кай мақоми байналмилалӣ касб кард? дастаи чемпион аллакай даст боло мекунад. 2024 не ин ҷавоб дуруст нест. марҳамат. варианти дастаи офарин. 2022 офарин. мегузарем ба саволи навбатӣ ва инак савол чунин аст. тоҷикистон дар замони соҳиби истиқлолӣ чанд маротиба дар бозиҳои тобистонаи олимпӣ ширкат кардааст? истиқлолӣ вақте ки мо истиқлолиятро ба даст овардем, ҳайати мунтахаби олимпии тоҷикистон чанд маротиба тавонист дар бозиҳои олимпӣ ширкат кунад? аввалин шуда миҷгона дастро боло кард. марҳамат. 5 бор. нодуруст. инҷо варианти дастаи офаринро мешунавем. марҳамат. ба фикри ман 8 маротиба ай 1992 то 24 то боз 2024. ин вариант буд. ба хотири оне ки ҷавоби дуруст барои шумо андак мушкил аст. агар шумо гӯед ки кадом сол вақте ки истиқлолият ба даст овардем расман мунтахаби олимпии тоҷикистон иштирок кард, фақат ҳамон солашро гӯед, мо қабул мекунем. дастаи чемпион 1996. шумо надоред баред? 96 2000 96 бале. Майла 2000 дастаи чемпион як хол дар ин шарт дар ин савол албатта ба даст овард. бубинед мо аз соли 1996 дар бозиҳои олимпӣ ширкат мекунем. 7 маротиба ширкат кардем ва то кунун 7 медали бозиҳои олимпиро ҳам ба даст овардем. аз соли 1996 2004 2008 2012 2016 2020 ва 2024. мегузарем ба саволи навбатӣ. сорбон марҳамат. беҳтарин нишонзани тими Дар миллии таърих. тоҷикистон дар таърих кист ва чанд гол дорад? аввалин шуда дастаи офарин даст бардошт. медонам ки манчер ҷалилов мебошад баъд чанд гол аст? 21 та шояд. варианти Амирбек Ҷурабоев чунин аст. акнун мо Шумо варианти дастаи чемпион чӣ ҷавоб доред? агар шумо ба ин суол ҷавоб дода натавонед дигар шумораи голҳоро, мо ҷавоби ин дастаро қабул мекунем. марҳамат, вариантҳои худро пешниҳод кунед. вариант нест? хуб, ҷавоби дастаи офаринро мо қабул мекунем. албатта ин Манучер Ҷалилов аст бо 19 гол дар таърихи футболи кишвар беҳтарин нишонзан ба ҳисоб меравад. хуб, як гол ба дастаи офарин. саволи нӯҳум пешниҳод мешавад ба дастаҳо. бо риштаи снукер агар ошно бошед, риштаи снукер аз чанд тӯбча иборат аст? хуб, дастаи офарин аввалин шуда даст бардошт. ба фикри ман фақат сафедоша ё фарқ надорад. ҳамаи ба фикрам 16 та. не, ин савол 15 сафед як 15 та ба фикр. не, ин ҷавоби дуруст нест.
варианти дигар аз дастаи 5 та чемпион. 4 3 шумо ҷавоб надоред? 9 та бошад. дар оғози бозӣ чанд тӯбча мегузорам? снукерро дар назар дорам. Дар оғози бале шумо ҷавоб диҳед. 17 ҷавоби шумо буд. ба инҷо мо ҷавоби дастаи на чемпион ва на офаринро қабул карда наметавонем. Дар риштаи снукер 22 тӯбча гузошта мешавад. асосгузори гӯштини ҷудо дар тоҷикистон ки аст? инҷо мо аз риштаи ҷудо Аввалин шуда. аввалин шуда даст Не, аввалин шуда Мустафо даст бардоштан. дастаи офарин аввалин шуда даст бардошт. исмоил маҳмадзоӣ. нодуруст. Не, шумо ҷавобро саволро нодуруст фаҳмед. Асосгузори риштаи ҷудо дар Тоҷикистон. суоли- Исмоил Маҳмадзоӣ раиси федератсия. ҷавоби дастаи чемпионро Ахтам Раҷабов. бале дуруст аст. Ахтам Раҷабов. акнун мегузарем ба суоли охирин дар шарти аввал. охирин чемпиони ҷаҳон дар риштаи гӯштини самбо аз тоҷикистон ки аст? Аввалин шуда Саъдӣ даст боло аз кардан. дастаи узви офарин дастаи аввалин шуда даст бард. Фаридун Одилов. нодуруст. ҷавоби шумо дуруст дастаи аст? чемпион акмал муродов. нодуруст. метавонед хубтар фикр кунед. охирин чемпиони ҷаҳон аз риштаи самбо дар тоҷикистон. ин даста варианти дуюми дастаи офаринро мешунавем. марҳамат, якҷоя машварат кунед, ба як хулоса биёед. метавонед Акмалиддин Каримов. машварат Акмалиддин инҷо аввалин шуда дастаи офарин яъне ҷониби Амирбек Ҷурабоев ҷавоб қабул карда мешавад ва акнун фикр мекунам 10 суол шуд ва мо қарори ниҳоӣ акнун дар шарти аввал доваронро мешунавем ки дар ин шарт кадом даста бештар ба суолҳо посух доданд. ҳозир мо Иззат байни доварон ҳисоб карда баромадем. дастаи чемпион 4 хол гирифт ва дастаи офарин 5 хол гирифт. як қарсақ мезанед. яъне ин маънои онро дорад ки дар бахши якуми барномаи мо дастаи офарин ғолиб омад. муборак бошад. акнун ба хотири фароғати иштирокчиён ва мухлисони ҳамешагии телевизиони варзиш як суруди фарҳангӣ дар иҷрои сарояндаи хушном Абдулвоҳид Холов. пазироӣ мекунем. گفتم که نرو مده آزارم آخر زفیراقی تو بذار از نرگسی چشم از نرگسی چشم می تو بیمارم دیگر تو مده جبری بسیار دیگر تو مده جبری بسیار ای دشمنی دل آفتی جانم ای دشمنی دل
گفتم که نرو مده آزارم آخر زی فراقی تو بذار از نرگسی چشم از نرگسی چشم می تو بیمارم دیگر تو مده جبری بسیار دیگر تو مده جبری بسیار همراهی بلبلان سخن میزنی در ملک درواز قدم میزنی همراهی بلبلان سخن میزنی شبستان بیکن یک نظر از پسی دیوار بیکن یک نظر آینه ای بازار بیکن یک نظر لالی بدخشان بیکن یک نظر تازه برآمد به چمن ای گلم حرفی نگفتی به مرادی دلم گوشه قشلاقی شما منزلم از سری دیوار نظر میکنی بازم مرا خون جیگر میکنی در ملکی درواز قدم میزنی در ملکی درواز قدم میزنی همراهی بلبلان سخن میزنی همراهی بلبلان سخن میزنی تازه برآمد به چمن ای گلم حرفی نگفتی به مرادی دلم گوشه قشلاقی شما منزلم از سری دیوار نظر میکنی бинандагони азиз қабл аз оне ки акнун мо бахши дуюми барномаамонро шурӯъ кунем як хабари нохуш барои дастаи офарин дорем чунки капитани дастаашон бинобар он ки тамринҳояш дар дастаи истиқлол шурӯъ шуд рафтанд ва акнун шумо бояд як капитани нав интихоб кунед ки дар идома бо капитани нав баромад кунед. бале хуб агар худи даста интихоб кунад марҳамат накунад фикр мекунам агар муслимбек каримов аз гӯштини миллӣ ба дастаи шумо ҳамроҳ шуд фикр дастатон боқувваттар боз худатон медонед мо бо даста маслиҳат кардем ки муслимбекро гирем. марҳамат бошад муслимбек каримов ба дастаи офарин мепайвандад ва дастаҳоро марҳамат ба майдон даъват мекунем. бахши дуюми барномаи ном дорад суратёбак. خب در این بخش اشتراکچیان با دقت باشید در این بخش ما اینجا عکس ها داریم عکس هایی که از ورزشکاران خودی تاجیکستان هستند این عکس ها اکثرش فقط چشمان است اکثرش لبان است اکثرش یک فرای روی همون ورزشکاران است شرط همین است که ما عکس رو نشان میدیم شما باید یابید که در این عکس کی است یعنی نیم порчаи акс нишон дода мешавад ва шумо аз ҳамун ним порча бояд варзишгарро шиносед. омода ҳастем? акси аввал ба ҳазу дидед фикри худро ҷамъ кунед ба ҳазур тамом. акнун аввал ки дастаи чемпион даст бардошт мо ҷавоби дастаи чемпионро мефаҳмем. шумо бигӯед ки дар ин акс кадом варзишгари тоҷикистон аст марҳамат бинед баъзур метавонед баъзур хуб акнун ҳоло ин варианти ин даста аст бале мо ҷавоби дастаи офаринро мешунавем марҳамат обиҷемов шумо боз як кӯмаки дигар ба ҳар ду дастаҳо хуб яке аз аввалинҳо ҳастанд ки дар бозиҳои олимпӣ натиҷа гирифтанд Юсуф Абдусаломов. бале ин дуруст аст ин Юсуф Абдусаломов аст нафаре ки дар бозиҳои олимпии Пекин нишони нуқраро ба даст овард
аз гӯштини тарзи озод Юсуф Абдусаломов ва ҳамин хотир як хол ба дастаи чемпион. бале ва акнун акси дуюм пешниҳод мешавад ва ин дафъа мо аксро ба яке аз дастаҳо нахуст медиҳем. фикри худро ҷамъ кунед, метавонед ҷавоб дарҳол надиҳед. ҷавоб надиҳед, танҳо ҷамъ бинед, ба як хулоса биёед, шиносед, варианти худро гӯед, баъдан мо ба дастаи дуюм нишон медиҳем. аксро мо ба дастаи дигар нишон медиҳем. бале дар ин Дар ин акс акс ки ки аст? чори варианти дастаи варианти офарин дастаи Мавзуна Офарин Чорева. Мавзуна Чорева. бале мавзуна чорева Мавзуна Чорева нест дар ин акс. Дар ин акс каси дигар аст. Шумо хурсандӣ накунед. 100% 100%. мавзуна чорева Шумо бале чӣ? аниқ дар ин акс Мавзуна Чорева нест. Бинанда азиз, дар ин акс нафари дигар аст. фикри ниҳоии худро ҳар ду даста гуфтанд. Дар ин акс Бону Зебинусо Рустамова аст, камонвари муваффақи тоҷик. бале аксро ҳар ду даста ҷавоби дуруст дода натавонистанд. хуб, акнун мегзарем акси дигар. аз дастаи чемпион шурӯъ мекунем. аксро бо диққат мебинед. аксро ба ин даста нишон медиҳем. ёдовар мешавем ки мо аксҳо танҳо аз варзишгарони тоҷикистон аз риштаҳои гуногун интихоб кардем ки барои иштирокчиён ҳам осонтар шавад. хуб, биёед шумо варианти худро гумон мекунем фикр кардед. хуб, мо сароввал аз шумо пурсидем, шумо метавонед ҷавоб гӯед. дар ин акс ки як параи рӯяш намоён аст, ки аст? ба фикри ман ранги эҳсони панҷшанбе метавонад. ин ҷавоби шумо ин аст. фикри шумо аст. ҷавоби дастаи офарин чӣ гуна аст? дар акс ки аст? рустам ятимов варианти дастаи офарин Рустам ятимов шумо эҳсони панҷшанбе. хуб, дӯстони азиз, дар ин акс дарвозабони дарвозабони тими беҳтарини миллии кишвар тоҷикистон Рустам Ятимов аст. як фарсад ба дастаи офарин. дилшод, ман гуфтам ба шумо наздик аст. хуб, акнун мегузарем ба акси навбатӣ ва аксро нахуст ба дастаи офарин нишон медиҳем. дар ин акс ки аст? шумо мебинед. дар ин акс ки аст? хуб, Не, аллакай онҳо ҳам ҷавоб доранд. мо ба хотири оне ки ҳар дастаро мо аввалин шуда мепурсем, аксро нишон медиҳем, ба ҳамин хотир аввал ҷавоби ин дастаро мо мебинем. хуб, ҷавоби шумо? хусравов ва ҷавоби дастаи хушқадам ҳар ду хуб, дар ҷавоб ин дорам. шарт аз доварон хоҳиш кунем ба ҳар ду даста як холи диҳад, ба хотири он ки ҷавобҳо ҳар ду дуруст ҳастанд. акси дигар агар донистед, танҳо фикри худро баъдтар баён кунед. ба ин даста нишон диҳед. марҳамат. якҷоя. вариант доред? беш, дастаи офарин. хуб, дастаи шумо дар ин акс ки аст? анвар юнусов дар кадом ришта аст? бокс чӣ натиҷа дорад? чемпиони осиё аст ва ҷоизадори чемпионати ҷаҳон ва чандин карати дигар бозии байналмилалӣ. хуб, ҷавоби дастаи шумо чӣ буд? ки аст дар ин акс? шумо Ҷавоб ҷавоб надоред? надоред. хуб, дастаи офарин ҷавоб надорад. бале, ин Анвар Юнусов аст, муштани муваффақи Тоҷикистон. як холи дигар ба дастаи чемпион. дар ин акс ки аст? дастаи ба дастаи офарин пешниҳод мегардад. шумо мунира аксро пешниҳод кунед. акнун ин ба дастаи чемпион Дастаи нишон дода чемпион. мешавад. мунира гакадамием хеле қам. нахуст ҷавоби шумо. номаш ҳатмӣ аст.
Бале. дастаи шумо шурӯъ мекунем. варианти дастаи офарин дар ин акс ки аст? ба чӣ хулоса омаде? Нурулло Алиев. Нурулло Алиев. Ин варианти шумо аст? Варианти дастаи чемпион? ин вай аст волнике ки олимпиада рафта париж 2024 баромад кардааст аз тоҷикистон. ва виктор Виктор Асадин. Хуб, шумо фикр мекунед ин Виктор Асадин аст? яъне акси навбатиро ҳар ду даста наёфтанд ва дар ниҳоят муайян гардид ки дар акс Шавкат Раҳимов аст. аз ин лиҳоз ба ягон даста дар ин бахш имтиёз дода намешавад. мегузарем ба акси дигар. дар ин акс ки аст? Шумо сараввал ҷавоби худро аниқ кунед, аммо баъдан ҷавоб диҳед. бале, шумо хориҷа наравед. танҳо ин варзишгарони тоҷикистонанд. маравад бисёр нигоҳои шинос. мунира мегӯяд дар куҷое дидам. ин нафаре аст ки бисёр муваффақ аст, аммо ман намегӯям дар кадом ришта. натиҷаҳои бисёр хубро ба хазинаи дастовардҳои варзиши тоҷик овардааст. аввал бояд дастаи чемпион ҷавоб диҳад. комроншо Сопирён. шумо варианти дастаи шумо? Ҳамо Акмалиддин Каримов. ҷавоби шумо Акмалиддин Каримов, ҷавоби дастаи чемпион. новобаста аз оне ки Парвина каме кӯмак кард, бале ин акс комроншои Сопирён аст. ҷудокори муваффақи тоҷик, ду кара чемпиони Осиё, нафаре ки воқеан дар ҷудои тоҷик хизмати хеле зиёд кардааст. ба акси дигар мегузарем. марҳамат. тамом ҷавоб доред? марҳамат. ҷавоб доранд онҳора. хуб, нахуст акнун чун ҳар ду даста як бора ҷавоб доранд, нахуст шурӯъ мекунем аз дастаи офарин. варианти шумо? як бор ба Фурух диҳед ҷавоб диҳад. Фурух. Виктор Асадин. ин варианти шумо аст? ин дар дасти шумо истад? хуб, варианти шумо? Сомон Маҳмадбеков. ҷавоби шумо мутаассифона нодуруст аст. бале, ин Виктор Асадин аст. узви дастаи гӯштини Тоҷикистон. акнун мо ду акси дигар дорем. хуб, сараввал ба дастаи чемпион. тамом. ҳеҷ ягон вариант ҳоли гап назанед. хуб, шумо ҷавоб ҳар доранд. ду даста ҷавоб доранд. Хусравхон Раҳимов. Хусравхон Раҳимов аз кадом ришта? аз бокс ки нав натиҷаи финалисти чемпионати ҷаҳон шуд. хуб, ҷавоби шумо? Хусравхон Раҳимов. хуб, бале, ин Хусравхон Раҳимов аст ки натиҷаи таърихиро воқеан дар чемпионати ҷаҳони бокс ба даст овард. нишони нуқра ин Хусравхон Раҳимов аст. ба ҳамин хотир ҷавоби ҳардуро қабул мекунем. доварон, ҷавоби ҳардуро қабул мекунем. шарти ин гуна аст, агар шумо аввал ҷавоб диҳед ва ё нодуруст, ба ҳамин хотир қабул карда намешавад. ба хотире ки ҳарду ҷавоби дуруст додед, қабул карда мешавад. аз ин даста шурӯъ мекунем. бале, акси навбатии мо. саъдӣ мегӯяд ман медонам. кифоя аст? марҳамат. акнун хуб, инаш шумо маълум кунед. хуб, ҳоло мо ҷавоби шуморо, ҷавоби дастаи офаринро мешунавем. ки аст? Шоҳида Қаландарова. шоҳида Қаландарова. посухи ин тим аз шумо? Сомон Маҳмадбеков. ҳамун як варианте ки дастаи чемпион муаррифӣ кард, яъне пешниҳод кард, Сомон Маҳмадбеков гуфтанд ва ин ҷавоб дуруст аст. чӣ хеле шумо Сомон Маҳмадбековро намешиносед? хуб, ба ҳамин дар ин ҷо бахши навбатии мо суратёбак ба анҷом расид. акнун навбатро ба доварон медиҳем, онҳо имтиёзҳоро ҳисоб кунанду ғолибро муайян намоянд. мутарассон мешавем ки баъдан дар
پایان بخش ها خال های عمومی حساب کرده می شود. این رو شما به نوبت گیرید دوارون. هر سه دوباره حساب کرده برآمدیم. غالب حاضر این بازی دسته چمپیون شد. چند خال به دست آورد؟ 6 و 4. 6 خال؟ 6 خال دسته چمپیون، 4 خال دسته آفرین. دسته آفرین. برنگ باشد به دسته چمپیون. خب اکنون ما یک لحظه فراغت داریم دوستان عزیز. در رشته کاراته دو نورسان موفق اینجا شرکت دارند که با نمایش ورزشی خود طبع ما و شما را شاد می‌گردانند. استقبال می‌گیرید. بینندگان عزیز میگذاریم به بخش سیوم نام دارد که زور است. خب البته در این بخش فکر میکنم مهارت انفرادی هر یک اشتراکی خیلی مهم است، زیرا اینجا اکنون زور و بازو و مهارت کسبی سنجیده می شود. ما اینجا بخش ها داریم، هم با چشمان پوشیده توپ را وارد دروازه خرد کردن، برداشتن گیر یا به اصطلاح یا که سنگ برداری و دستخوابانی داریم. در این شرط ها و همزمان بازو فشاری، یعنی در 5 رشته اینجا هنر و مهارت اشتراکچیان سنجیده می شوند و این رو باید قید کرد که ورزشگرانی که عین زمان کدام نمودی ورزش را معرفی میکنند نمیتوانند که در همون رشته شرکت نمایند. خب مثلا در رشته فوتبال یا که توپ را وارد دروازه خرد کردن از دسته شما مصطفی نمیتواند شرکت کند، از دسته این دسته از دسته چمپیون دلشاد سلاموف. یعنی در هر یک رشته یک نفر انتخاب میکند میبراید، یعنی یک بار باید باشد. 5 رشته است، هر یک ورزشگر به نوبت باید آمده هنر و مهارتش را نشان دهد. خب گوش کنید، شرط ها را بگید، دسته ها انتخاب کنند که کدام نفر در کدام رشتهش اشتراک میکنه. ما 5 رشته را انتخاب کردیم، با دقت میشویم. دست خوابانی. خب دسته ها گوش کنید. دست خوابانی ورزشگران، بازو فشاری یعنی ادژمانیا اینجا برای همین است. توپ بازی با پا توپ زدن و بخش چهارم گیر برداری با سنگ رو برداشتن. بخش پنجم توپ رو از مسافه معین با چشمان پوشیده داخل دروازه کردن. انتخاب کنید. خب دستا میتوانید از جای خود برخیزید، آماده شوید و انتخاب کنید که کی در کدام رشته اشتراک میکند. خب اکنون دستا فکر میکنم انتخاب کردن نفرانی را که در هر شرط های انتخاب میشوند. خوب از دسته چمپیون شروع میکنیم. اجگانه نماینده شما در رشته دستخوابانی. سر اول ما از دستخوابانی شروع میکنیم. نماینده شما در دستخوابانی کی است؟ فرقی ندارد. با جز جاسمین شما میتوانید همایتون در دستخوابانی شرکت کنید. دلشاد سلاموف. دلشاد سلاموف. از دسته چمپیون. دسته آفرین نماینده شما در دستخوابانی کی است؟ در دستخوابانی مسلمبek کریموف. دلشاد سلاموف مقابل مسلمبek کریموف. اکنون با دست راست مسلمبek کریموف از دسته آفرین پیروزی به دست آورد. دست چپ رو میسنجن، ولی فکر میکنم اینجا فوتزالباز رو با گوشتینگیر برآوردن. از روی عدالت نیست به هر حال. خب
акнун дар рақобати дастхомонӣ инҷо дастаи Офарин, Муслимбек бар Дилшод Саломов пирӯзӣ ба даст овард. Бояд акчо фаромӯш накунем Фаризаки. Муслимбек албатта дар риштаи кушнигирӣ аст. Тафовут ҳаст, аммо як чизи дигар. Дар дигар бахшҳо фикр мекунам акнун инҷо дигаргунӣ ҳаст, шояд бале. ин даста Шумо фавоттар бошад. ғамгин нашавед. Ман бовар дорам ки Жасмин ҷавоби ҳамашонро медиҳад. ғамгин нашавед, идома медиҳем рақобатро дар намуди бозуфишорӣ ё отжимание. خب دستا گوش کنید. در این بخش دستا در این بخش از جانب داوران 20 ثانیه به شما داده می شود و در 20 ثانیه کدامی از اشتراکچیان زیادتر اجرا کنند. فهمو از دسته شما کی انتخاب شد؟ ابوبکر خداییوف از تیم شما отжимание бозуфишорӣ. خب مصطفی انتخاب می شود از دسته آفرین. шарти мо дар ин бозӣ ҳамин аст ки анҷумани бояд бо қоидаҳои худ бошад, яъне ки шумо дар 20 сония чанд қадаре ки иҷро кунед. марҳамат. бале. марҳамат, доварон хӯракашӣ мекунем, аз ки шурӯъ мекунем? шумо кадом тарафа интихоб мекунед? тарафи 5. тарафи 5. тарафи Садриддин Айни. тарафи Садриддин Айни. خب شما شروع میکنید. دسته آفرین شروع میکند. مصطفی حسنبکov رو همون طرف با قراری داوران شروع میکنید. خب همه آماده است. тамом. 25 та. хуб, мегузарем ба намояндаи дастаи чемпион. акнун тайёр шудем. ҳунарнамоии варзишгари риштаи як, дудоро дар ду, старт. бозуфишорӣ мебинем. дар ин бахш дастаи чемпион 28 ва дастаи офарин 25. аз ин лиҳоз дастаи чемпион дар ин бахш ғолиб омад. муборак бошад. خب اکنون ما یک شرط دیگر داریم. با چشمان پوشیده توپ رو به دروازه‌ای که اینجا بزرگ است باید روان کنید. در این بخش از شما کی انتخاب شد؟ میجگانه صمدова از شما فروغ سرحدزاده. خب اکنون شرط نوبتی با چشمان پوشیده توپ رو به دروازه خورده که در اینجا است باید روان کند. میجگانه صمدова در رشته بوکس، اما ما او رو مجبور کردیم امروز که فوتبال باز شود. خب آماده میجگانه؟ از دسته چمپیون شروع میکنیم. رفتیم. دقیقیت اینجا خیلی مهم است. توپ رو به زمین میگذارد میجگانه. ضربه و گل. سالمون در اینجا تو اشاره فوتبال تصور کردی، همین خیلی نه. خب اکنون نوبت به دسته آفرین میرسد. مرحمت نماینده دسته آفرین فروغ سرحدزاده، او هم از رشته موشزنی است. از این لحاظ خود را در فوتبال میسنجد. دقیقیت رو هم خوب میدوند. خب مسافه خیلی نزدیک است، اما گپسری آن است که رشته ورزش فروغ دیگر است. خوب آماده ایم؟ آماده است فروغ؟ برویم. فقط دقیقیت رو. فروغ سراسیمه نمیشویم؟ گل. خب حساب اکنون 1-1 می شود. بینندگان عزیز، چطوره که از نتیجه بخش قبلی برآمد؟ در این بخش دوستی غلبه کرد و هر دو جانب صاحب یک خالی کرد.
ва бахши дигар мегзарем ки дар ин ҷо бардоштани санг ё ба истлоҳ гир ҳам мегӯянд ки 16 кило вазн дорад. аз довар хоҳиш мекунем марҳамат қоидаро ба иштирокчиён фаҳмонанд. хуб инак дар ин навбат бардоштани гири яъне ки ба забони тоҷикӣ сангбардорӣ бояд ба як даст бардорем, яъне ки рост кардем даст ва омад ба китф расад. ҳатман бардоштем, рост кардем. дар ин ҷо чанд сония ба иштирокчиён дода мешавад? ҳамон 20 сония? 20 сония. акнун аз дастаи шумо ки ба ин риштаи варзиш машғул мешавад, иҷро мекунад ин шарти барномаро? аз дастаи офарин исмоил ки ба риштаи тенниси рӯи миз машғул аст, акнун ба сангбардорӣ. марҳамат, шумо ба пеш бароед. ва акнун аз дастаи чемпион жасмин Анимр. оке надорад, ин кас писар аст, ин кас духтар. аз дастаи шумо шурӯъ мекунем. марҳамат. марҳамат, шумо сангро гиред ба даст. омода бошед. довар ишора мекунад, сар мекунем. як лаҳза. тамом. вақт ба анҷом расид. довар чӣ мегӯяд? 12. довар 12 мегӯяд. марҳамат. марҳамат, ба ҷои худ гузаред. ва акнун навбат ба жасмин. аз дастаи офарин Саъди Исмоилов 12 маротиба иҷро кард. акнун жасмин бо ишораи довар шурӯъ мекунем. мураббии жасмин мегӯяд ман боварӣ дорам. довар бо диққат бошед. даст рост шавад. як ҳафтагӣ. ин кафкубиҳо ба хотири ҳунару маҳорати жасмин Анимр буданд. дар воқеъ арзанда. акнун навбат ба доварон. марҳамат. дар ин ҷо мо хулосабарорӣ кардем, ҳисоб кардем ва дастаи офарин ки якум имконият дошт 12 бор ба ҳисоб гирифта шуд ва дастаи чемпион 17 маротиба. мо боз як бахши дигар дорем дар доираи ҳамин мусобиқаамон, ин тӯбзанӣ ё тӯббозӣ. аз ин лиҳоз намояндаҳои худро дар ин ришта интихоб кунед. як нафари боқӣ мондааст. марҳамат. ин мунира мантиқӣ мешавад ба кадом хотир ду нафаре ки аз футбол дур ҳастанд акнун бояд ин шартро иҷро кунанд. тӯб пешниҳод мешавад. ба аввалин шуда бону шурӯъ мекунад. шартро фаҳмидед? дар ин бахш ба хубӣ шумо медонед ки дар ин бахш сонияҳо лозим нестанд. дар ин вақт озод аст. чӣ қадаре ки метавонед шумо иҷро кунед. хуб, тайёр ҳастем. аз дастаи офарин Мунира Абдусаломова шурӯъ мекунем. аз дастаи чемпион Аминҷон Абдуҷалилзода шурӯъ мекунад. аминҷон маълум аст ки футболбози хубам ҳаст. хуб, як харсак мезанем. аҳсан ба кадом хотир? бубинед, гарчанде ки дар риштаи ҷудо тамрин мекунад, бубинем ҳамин амалро чӣ гуна зебо иҷро мекунад. инак дар ин шарт бо қарори доварон дастаи чемпион бо 4 хол ва дастаи офарин бо 1 хол, яъне ки ғолиби ин давр дастаи чемпион мебошад. муборак бошад. акнун дастаи чемпион бо соҳиби як имтиёз гардид, вале ин шарт
аз ҳар як даста як нафарӣ интихоб мекунанд худи дастаҳо ба майдон мебарояд ва мо се риштаи варзишро номбар мекунем без сухан бояд тасвир кунанд яъне риштаи варзишро бидуни сухан тасвир кардан амалҳоро бояд иҷро кунанд Миҷгона Самадова ва Мунира Абдусаломова. Хуб, аввалин риштаи варзише ки мо мегӯем шумо бояд инъикос кунед тасвир кунед ин гимнастикаи бадеӣ аст. Аввалин шуда марҳамат вақте ки Миҷгона ба майдон баромад нишон медиҳад баъдан шумо ҳарду шурӯъ мекунед. Миҷгона Самадова дар саҳнаи калони гимнастикаи бадеӣ худро тасаввур мекунад. Офарин. акнун Мунира Абдусаломова хел гимнастикаи бадеиро зебо тасвир кард. Акнун навбати Мунира. ана ҷолибияташ дар ҳамин аст ки шуморо мо дар дигар риштаи варзиш мехоҳем ҳозир бубинем. оҳо истиқбол мегирем. боз ягон элементи дигар. хуб инро доварон муайян мекунанд. як элементи дигар бояд бошад. се элемент нишон дод Миҷгона, шумо ду элемент. боз як чархиши дигар. хуб ташаккур. ба ҳар ҳол то ҷое ки тавонистед иҷро кардед. қарори ниҳоии доварон. қарори доварон дар ин бахш мо як имтиёз ба дастаи Офарин пешниҳод кардем. дар ин бахш ба инобат гирифта шуд ҷиддияти муносибати ба нишондиҳӣ ва умуман он мураккаби ҳамон элементҳои нишондода аз ин лиҳоз ба дастаи Офарин як имтиёз дар пеш боз ду риштаи дигар аст бинандагони азиз, яъне ду намуди варзишро бояд инъикос кунанд. аз ин лиҳоз боз имконият ҳаст. марҳамат духтарон ба пеш бароед. бахши риштаи дуюми мо ин шиноварӣ аст. бидуни сухан шиновариро тасвир кунед. бубинед вақте ки доварон ба шумо баҳогузорӣ кардан холгузорӣ кардан ҳамин ҷиддиятро ба инобат гирифтанд. ба ҳамин хотир ҳангоми иҷроиш шумо бодиққат бошед. тасаввур кунед ки ҳавзи шиноварӣ мусобиқа шурӯъ мешавад. шумо иштирок мекунед. чигуна шиноварӣ мекунед? шиноварӣ чанд намуд дорад? шумо яке аз намудҳояшро метавонед? баттерфлай, пуштнокӣ фарқ надорад. озод. хуб истиқбол мегирем. Мунира Абдусаломова. дар ихтиёр аст. хуб Миҷгона Самадова. доварон сухан ба шумо. инак дар ин навбат бахши дуюм дастаи чемпион ғолиб шуд. муборак бошад. дар замони соҳиби истиқлолӣ аввалин медали тиллоро аз бозиҳои олимпӣ Дилшод Назаров ба даст овард аз намуди курспартоӣ. ба ҳамин хотир мо мехоҳем ки акнун шумо ҳамон дидагӣ ҳастед курспартоӣ чӣ гуна аст, ишораҳо ва ҳамон лаҳзаҳое ки иҷро мешавад. аз ҷониби шумо худро як бор тасаввур кунед ки дар майдони курспартоӣ ҳастед. Миҷгона Миҷгона Самадова бо гурз. хуб зуртар истед. гурзро ин гуна намепартоянд. хуб ба ҳар ҳол бигзор ин қарори доваронро мо мунтазир мешавем. навбат ба Мунира Абдусаломова. як лаҳза хомӯш. аллакай Миҷгона иҷро кард. аллакай Миҷгона иҷро кард. кӯшиши Мунира Абдусаломоваро мебинем. офарин.
аз ҷиҳати монандӣ бисёртар ба гурспартои махсус ба Дилшод Назаров як имтиёз ба дастаи Офарин дода мешавад. муборак бошад. бале дар ҳақиқат дуруст буд, зеро мечгона шумо медонед чиро иҷро кардед? чиро гулула партои бале дигар иштаро иҷро кардам, на инки гурспартои аз ин лиҳоз акнун хол дода намешавад. дӯстони азиз, акнун ҳамаи бахшҳои барномаи мо ҳам ба итмом расид. ташаккур барои фаъолиятон. акнун мо то он даме ки доварон ба як хулоса меоянд, имтиёзҳои шуморо ҳисоб мекунанд, майдонро холӣ мекунему ва навбатро ба акробатони кишвар медиҳем. наврасони бисёр болаёқат як барномаи намоишӣ омода кардаанд. пазироӣ мекунем. This way is only bound to ever wait, illuminating our concern, exaggerated when the light hits you that way. Was it comfy under the wing, your sacrifice to reign supreme? But in the golden hour, easy to forget it's over now. You're back here for trouble again. We know just what you're like. We see you struggle when you squeeze your way into my life. Back here for trouble again. We know just what you're like. Time to quit your wriggling around. Will you be satisfied? I love it when the light hits you that way. Such ecstasy and my escape. Nothing but in the golden hour, it's easy to forget. It's over now. You're back here for trouble again. We know just what you're like. We see you struggle when you squeeze your way into my life. Back here for trouble again. We know just what you're like. Time to quit your wriggling around. Will you be satisfied? Back here for trouble again. We know just what you're like. We see you struggle when you squeeze your way into my life. Back here for trouble again. We know just what you're like. Time to quit your wriggling away. Will you be satisfied? You're back here for trouble again. We know just what you're like. We see you struggle when you squeeze your way into my life. You're back here for trouble again. We know just what you're like. Quit your wriggling away. Will you be satisfied? ташаккур ба акробатон ки барномаи моро зеби дигар бахшиданд. акнун навбатро саҳиҳтараш суханро ба доварон медиҳем ва натиҷаи барномаро аз онҳо мепурсем. хуб маравад доварон. хуб баъд аз натиҷагирии умумии бозии имрӯза дастаи Офарин 13 имтиёз ва дастаи чемпион 15 хол ба даст. як харсак ба дастаи чемпион. муборак бошад. ва бубинед, аз оғоз ки исми дастаро чемпион мондан, қаҳрамон мондан, акнун ба унвони қаҳрамонӣ расидан. муборак бошад. ба ҳар ҳол номи онҳо ҳам барояшон зебанда аст. Офарин барои ҳунару маҳорататон. хуб, акнун дар ин мусобиқот албатта ин ба таври рамзӣ аст. ғолиб интихоб гардид. аз ҷониби доварон хоҳиш мекунем ҷоми ин барномаро гӯем, ҷоми ин мусобиқатро, ин рақобати дӯстонаро ба дастаи чемпион тақдим намоям. муборак бошад. муборак бошад. харсак мезанем якҷо.
خب بار دیگر تشکر به هر دو دسته ها، تشکر به ورزشکاران موفق، تشکر به اون نفرانی که واقعا معرفیگر کشور هستند، نفرانی هستند که برای این ملت، برای این سرزمین افتخار آفرین میکنند. تشکر زیاد که در برنامه امروزه ما شرکت کردید. بله، اکنون اشتراکچیان برنامه رو به جایهای خود گسل میکنیم و تمنیاتی مهمانان عزیز رو برای سال نوی میلادی میشنویم. پیش از همه تشکر زیاد برای تکلیف. من بسیار خوشحالم که در اینجا حضور داشتم و بسیار برنامه خیال میکنم رنگین، بسیار نظررس رو تماشا کردیم و میخواستم از فرصت استفاده برده تمامی شهروندان جمهوری تاجیکستان را با فرارسی سال نو تبریک کنم. از آن جمله تماشابینان تلویزیونی دوست داشته ما ورزش را که من خیال میکنم تخمینا شمارهشان از 100 میلیون هم زیاد است و آن ورزشکارانی که در اینجا حضور دارند میخوام تبریک کنم و با آنها میخواستم در شخصیت آنها، در سیمای آنها و تمام ورزشکاران تاجیکستان تمنا دارم که در سال 2026 مدال ها زیاد شوند، نتیجه باز هم بهتر شود. همون چنانه که پیشوای معظم ما گفتن در پیام، همون سرود ملی و پرچم باز هم پرافشان شود، درفش کوهیان ما باز هم در تمام دنیا بالا برداشته شود. تشکر زیاد. سلامت باشید. ورزشگر از نمود وزنبرداری تشکر زیاد به تلویزیون ورزش که ما رو به اینجا دعوت کردن. بسیار برنامه خوب بود، ما خرسند شدیم. سراول همه ورزشگران رو به سال نو میلادی تبریک میکنیم و آرزومندم که در سال آینده نفرانی که در مسابقه ها اشتراک میکنن با مدال ها و پرچم تاجیکستان رو بلند بردارن. تشکر زیاد. احمد، نتیجه رکوردی خود رو شما چگونه ارزیابی میکنید؟ سبب موفقیت مختصر. من در سال 2025 نتیجه های بسیار به دست آوردم. هر روز یک روز پس تمرین میکردیم و در کدام مسابقه اشتراک کردم سزاوار جای اول گشتم. با بازی‌های پاراآسیایی سفر کردیم و در آنجا نیز سزاوار مدال طلا گشتم و رکورد جهان را گذاشتم. این سال با من سال خوب بود و کوشش میکنیم که سالهای آینده نیز پرچم عزیزمون رو بلند برداریم. تشکر زیاد. تشکر. سخن نوبتی رو با یکی از متخصصان بسیار ورزیده رشته تنیسی روی میز میدهیم که مخصوصا دستاورد این رشته در بازی‌های اسلامی نوتکرار بود. بار اول در تاریخ ورزش تاجیک ما از چنین مسابقه سطحی بلند از رشته تنیسی روی میز مدال گرفتیم و آن رو هم باشد سعدی اسماعیلов به دست آورد. مربی او باشد پدرش است فرهاد اسماعیلов. در برنامه ما حضور دارند. مرحمت، سخن به شما. Спасибо передаче, что мы сегодня имеем такую честь участия в такой программе. Это очень интересно. Спасибо руководству передачи, что такую задорную передачу подготовили. Конечно же, глядя на тех ведущих спортсменов Республики Таджикистан, я думаю, все зрители, которые смотрят эту передачу, конечно же, идет заряд. Конечно же, идет заряд. Историей этих игр, в которых мы участвовали в 2025 году, конечно же, была наша медаль, которую завоевал Сади Исмаилов, бронзовая медаль. Это, если заглядывать в историю участия в международных соревнованиях Республики Таджикистан, с 1989 года на международной арене еще не было медалей. Я надеюсь, что в 2026 году, конечно же, очень много стартов предстоит спортсменам Республики Таджикистан. И мы надеемся, что ряды будут пополнены. Желаем в 2026 году только успехов. Вапеш, Таджикистан. سلام و درودی به پایان با تماشابینان شبکه تلویزیونی ورزش و حاضرین گرامی. چخیلی که ما در اینجا حضور داشتیم یک بازی شوق‌آور، یک بازی فرهنگی ورزشی شوق‌آور میان ورزشگران که در اینجا برگزار شد، خیلی در سطح خوب و در سطح عالی برگزار گردید.
ва ман барои соли 2026 таманниёти ман ин аст ки дар соли 2026 тамоми намуди варзишгарони моро бозиҳои осиёӣ интизор аст ва ман умедвор ҳастам ки дастаҳои ҷумҳурии тоҷикистон аз бозиҳои осиёӣ бо медалҳои тилло ва нишонҳои ҷоизаҳои бозиҳои осиёӣ ба ватан бармегарданд. аввало саломи худро ба тамоми тамошобинони шабакаи варзиш мерасонам ва миннатдории худро аз тарафи худам ва аз федератсияи пауэрлифтинги ҷумҳурии тоҷикистон ба шабакаи варзиш мерасонам ки ҳамавақт бо мо ҳамкорӣ мекунанду варзишгарони моро ҳамавақт пешвоз мегиранд. мо миннатдории худро ба шумо мерасонем ва дар соли 2025 мо дар федератсияи хазинаи федератсия аз мусобиқаҳо ва чемпионатҳои осиё 10 медали тилло ба федератсия воридот кардем ва дар чемпионати ҷаҳон 1 медали тилло ба хазинаи федератсия ворид гардид. ва дар оянда федератсияи мо нақшаҳои дар соли 2026 нақшаҳои зиёд доранд ва гуфтанем ки дар соли 2026 варзишгарони мо ба чемпионатҳои осиё ва мусобиқаҳои осиё рафта парчами ҷумҳурии тоҷикистонро баланд мебардоранд ва дар оянда боз кӯшиш мекунем ки дар чемпионатҳои ҷаҳон ҳам варзишгарони мо зиёд рафта иштирок намоянд. Саломат бошед. Большое спасибо за приглашение на эту великолепную передачу. Такие передачи делают спорт шире, чтобы все могли видеть и наблюдать, что действительно в Таджикистане спорт развивается и выходит на новый уровень. Действительно, в 2025 году мы провели очень хороших 2 международных турнира, в котором принимали участие свыше 15 стран. В чемпионате Западной Азии участвовало около 400 человек. Ну и также Кубок президента Республики Таджикистан, который мы проводили совсем недавно, тоже собрал 250 человек. Это говорит о том, что уровень шахмат развивается в нашем, не только в стране, но и в регионе в целом. И все больше привлекает детей, молодежь, родителей, которые обеспокоены развитием своих детей. Надеемся, что это только начало. И в следующем году и в дальнейшем будет все больше турниров и все больше результатов. ман ҳамчун мураббии гӯштини зудо дар соли 2025 шогирдони ман зиёда аз чанд медал ба даст оварданд ки дар мусобиқае ки ҷоми осиё дар шаҳри душанбе шуд 3 шогирди ман дар ин ҷо қуввозмоӣ кард ва парчами тоҷикистонро баланд бардошт ва гуфтанӣ ҳастам ки дар 2026 ки аз пеш мусобиқаҳои бонуфуз ҳастааст дар ин ҷо ҳаракат мекунем ки бо ҳамроҳи шогирдон парчами тоҷикистони азизи худро баланд бардорем. албатта дастовардҳо ҳастанд. дар бораи курсҳои бозомӯзишии дараҷаи про гӯем, ин якумин курсҳои дараҷаи про дар тоҷикистон буд, яъне курсҳои байналмилалӣ буд. на танҳо мураббиён аз ҳудуди тоҷикистон, балки берун аз кишвар низ, аз бародар ҳамсоя кишвар, аз ӯзбекистон ва аз Русия низ, аз ҷумҳурии исломии Эрон низ иштирокчиён буданд ва аз ҷониби конфедератсияи футболи Осиё ин курсҳо тасдиқ шуданд ва федератсияи футболи Тоҷикистон ба конвенсияи мураббигии дараҷаи прои конфедератсияи футболи Осиё ба ин оила, яъне ки шомил ва тасдиқ гардонида шуд. аз ин рӯз иборатан федератсияи футболи Тоҷикистон метавонад курсҳои дараҷаи про аз рӯи барномаи худаш доир кунад ва ҳамавақт литсензияҳои дахлдорро, сертификатҳои дахлдорро бечуну чаро ба иштирокчиён, албатта агар онҳо бо муваффақият имтиҳонҳоро супоранд, ноил шаванд. Ташаккури зиёд. Саломат бошед. Хуб, дар маҷмӯъ ташаккур ба ҳамаи нафароне ки инҷо ширкат карданд. Воқеан имрӯз як хандидем, шӯхӣ кардем ва як фикр мекунам таби болида ҳам доштем. Фикр мекунам ки дар соли 2025 аксар зиёди варзишгарони мо ба он нақшаҳое ки назди худ монда буданд расиданд ва мо боварӣ дорем ки соли 2026 ҳам
чун мусобиқаҳои зиёди муҳим интизор аст, варзишгарони мо ба дастовардҳои хеле зиёд ноил мегарданд. дар воқеъ мақсад аз таҳияи барномаи мазкур сарҷамъ кардани варзишгарон, мутахассисони соҳаи варзиш ва лаҳзаеро хотирмон сипарӣ намудан буд, бо умеди он ки мо бо ҳамин табъи хушҳолии худ соли 2026-ро пешвоз мегирем ва соли нав ҳам пур аз дастовардҳои варзишӣ, пур аз таърихнависӣ ва пур аз парафшонии парчами Тоҷикистон бошад. хуб ҳамин бо умеди пирӯзиҳои варзишгарони тоҷик дар мусобиқоти бонуфуз дар ин ҷо барномаи худро ба анҷом мерасонем ва дар охир мегӯем Тоҷикистон